لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз аҳамии табақа рӯған кардан сар мекунем. ин табақаи тоҷикистон мада оварда хоҳарам. гуфтам ки рӯғана ҷӯш карда дар болош мерезӣ пуштошдан мекунем рӯғана, барои ки табақ накафа ҳам хушрӯ бисёр сол бигем истифода мебарӣ ва айрон намешада. баъд ҳама ҷӯша ки рӯғана кардем даруш ягон чизи вазбина гуфтан моне ки каҷала нашава табақ. баъдан ман ҳама ҷӯша рӯған кардум, якта сатила пури об кардуму дар болои табақ мондум то ки табақ бигем каҷала нашава. бози ира ман уже дуюм бор кардистам рӯғанами хел. як бор карда будум нав оварда гишта рӯғана кардум мондум, рӯғанаш қоқ шуд, и дуюм бора ҳай рӯған кардистам ҳама ҷӯша. ҳами хел як се чор бор бикунем. гуфтан рӯған табақ нағз места. тамошобинони азиз, влога то охирша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. савғотие ки аз Тоҷикистон овардан, модар анами табақа овар хоҳарам, кулчаи дидани овар бигем ба хам туруш мада маҳқулай беҳад. баъдан усма овардан, усмаро чанд сол буд накашида будум, 8 сол шуд қариб ки усма накарда будум қошонда. мада чиқа маҳқулай усма овардану бо ами куртои паладнои ҳами хел чизо падарка овардан бигем ай Тоҷикистон. тамошобинони азиз, ина усмое ки ай Тоҷикистон овардан, бози камтарша автобак да мепартем, баъдан да қошумон мекашем усмоҳоро, насиб карда боша. дӯстони азиз, табақи нав да куртоб мекунем. имрӯз шавҳарам бихарной будан, куртоба шавҳарам мекунам. ман дута фатири варақӣ кардам дар духовка, баъд салача, чака, ҳама чизоша шавҳарам тайёр кардан. чакаи тоҷики ай Тоҷикистон овардагиан чакара. влога то охирша тамошо кунед дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунед. дастгири шумо пешрави мо ҳаст. тамошобинони азиз, куртобо ба рӯғани зиғир кардем. влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. аз ҳамат миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб.
کسانی که آبونه شدگی نیستن آبونه شوین. لایک و کامنتری فراموش نکنید. خیر در پناه خدا باشین مردم خوبی مسلمانی روی دنیا. تا ویدیوهای آینده خداوند همگیت نگهبان باشه.